салому дуруд ба якояки шумо мухлисони азиз тамошобинони гиромии ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳунарманди театр ва синамо нафаре ки айни ҳол чӣ мегӯянд мухлисони хешро пайдо намудааст берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми гӯем агар давлатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ. Салоҳиддин Шукурзода, хуш омадед ба барномаи мо. Саломат бошед ки даъвати моро пазируфтед, вақт ҷудо намудед, омадед. Медонам ки бисёр кори театр бисёр вазмин аст. Ҳама рӯза тамринҳо ва имрӯз ҳам нахустнамоиш доштед шумо. Яъне аз саҳна, яъне рост ба телевизиони Сафина омадед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барое ки моро даъват кардед. Салом бинандагони азиз, ҳаводорони барномаҳои фарҳангию фароватии шабакаи Сафина, алал хусус барномаи Лаззат. Саломат бошед. Чӣ хеле ки гуфтед ҳозир, дар ҳақиқат кор бисёр аст дар театр. Ҳозир мо ҳам аз замон нахуст намоиш омадем, намоиши нав рӯи саҳна омадааст дар театр. ин ҳам бошад кампирёбам дадаҷон. Кампирёбам дадаҷон, бале, аз рӯи як дромнависи тоҷиктабори ӯзбекистонӣ Хурсанд Холиқов дар тарҷумаи ҷояшон ҷаннат бошад Аловдин Абдуллоев. Ҳамин хел кор ҷӯш мезанад дар театр. Чӣ имрӯз медонам акун ягон маротиба ҳоло аз дасти шумо хӯрок нахӯрдем. Хуб, имрӯз акун мебинем ки чӣ омода мекунем. Ман дар ин ҷо гӯшт намебинам, бинандагони азиз. Ва кам мешавад ки дар барномаҳои мо хӯрокҳое бошанд бегӯшт ва фақат мебинам думбаи гӯсфанд. Хуб, чӣ хӯрок омода мекунем ҳамроҳи шумо? Ман аввал ҳамина гӯям ки ман албатта пазандаи моҳир нестам. Дар ягон тарабхона ё ошхона кор намекунам. Ман ҳунармандам ва ҳар чӣ ки ҳозир тайёр кардем ҳамуна мебинем. Чизе ки шуд истеъмол мекунем, дигар илоҷ нест. Илоҷ нест. Бале. Яъне ки ман чӣ гуфтаниям? Пеш аз зимистон тамоми мавҷудоти зинда дар давраи тирамӯ сар кардааст, тобистонам давраи тирамӯ барои зимистон гузарондан барои организми худ албатта барои таъмини витаминҳо, яъне он чизое ки истеъмол мекунанд ки витамин зиёд дошта бошад. Барои ҳамин ман ҳозир чӣ хеле ки гуфтед аз гӯшт неву аз сабзавот, анами сабзавотҳои тару тозае ки мебинем, мехоҳам ки як чизе, як хӯроке ки маъмул аст, ҳама медонад. Ин чизе нест ки оҳоҳоҳо бошад ё ки ягон чизе бошад ки нав бошад. яъне аз ҳамин сабзавотҳо мо як хӯроки сабуки бомазза, хушмазза бояд тайёр кунем. Хуб, биёед акнун чӣ ном дорад, номаша гӯем баъд сар оғоз кунем. Чизе ки гӯем мешавад. Ҳамаи сабзавотҳоро яъне мегирему, таф медиҳем. Чизе ки шавад. Чизе ки шавад. Бале. Шурӯъ мекунем. Яъне хӯроки сабуки сабзавотӣ бинем. Сабзавотӣ. Бале. Хуб, биёед оғоз кунем. Медонед бинандагони азиз, барои чӣ ман дар оғози барнома гуфтам ки айни ҳол мухлисони хешро, яъне ҳамун тамошобинони худа пайдо кардан дар берун аз Тоҷикистон, чун дар филме ки бисёр як филми овозадор аст, дов дар коргардонии Муҳиддин Музаффар ва дар он ҷо нақши асосӣ мебозанд ҳамроҳи устод Абдулмӯмин Шарифӣ. Ва дар чандин киноҷашнвораҳо, яъне фестивалҳо сазовори беҳтарин нақши мардона гардида. Бале. Ва ҳамроҳи устод яъне. Хуб, ва дар рафти барнома дар ин бора ҳам мо суҳбат мекунем. Албатта. Бале. Хуб, гуфтем тоба. Яъне якту кифоя аст. Бале. Хуб, биёед оғоз кунем. Оғоз мекунем. Сар мекунем аз сабзӣ. Сабзӣ, тахтача ба шумо диҳам. Тахтача, кор. Ҳозир якту тахтача ана марҳамат ин ба шумо. Хуб, гуфтем сабзӣ. Аз сабзӣ оғоз кунем. Сабзӣ чӣ хеле ки маълум аст, витамини бисёр дорад ва ин барои масалан қад, барои яъне
бале хат кашидан барои масалан устухон бисёр ба бале худ бале мекунад. ба худ аз мекунад витамини D бой аст, яъне бале барои ҳамин сабзиам метавонӣ ки ҳам ту хом истеъмол кунӣ ва ҳам метавонӣ ки масалан ҳам дар ошу дар дигар таомҳо истифода барӣ. Мо ҳам аз ҳамин сабзӣ истифода мебарем. аҳамият дода бошад дар ҳамин хариб бисёр хӯрокҳои миллии мо истифода мебаранд, бисёр картошка, сабзӣ, пиёз. Бале ҳамин се чиз дар ҳамаи хонаи ҳамин мардуми тоҷик ҳаст. бале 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 мисол маоша гирифтӣ рост бозор картошка, сабзӣ, пиёз. мо ки дар деҳот зиндагӣ мекунем хуб мо қариб ки намехарем ҳамин сабзавотҳоя. мо ҳама вақт сабзавоти худамонро дорем. яъне бале шумо нагуфта намонем аз суҳбатҳое ки пеш аз барнома амрӯи шумо доштем фаҳмидем ки худи шумо ҳамин дар хонаи шумо яъне ба зироаткорӣ машғулам аст кишоварзӣ яъне бале бале замин дорем заминмон ҳаст ва тамоми масалан сар карда аз донагиҳо мошу лубию нафуту бале сабзӣ яъне ҳаст сабзавотҳо бошад сабзӣ картошка пиёз баъд боимҷон бодиринг помидор булғорӣ масалан ваи тезак занҷабили тез ҳаст яъне бале ҳамаи онро ки нигоҳ бин мекунад шумо вақте ки масалан касе ки дар хона бошаду бекор бошад нигоҳ мекунад масалан оилаам келинҳо писарҳо худамон ман худамон вақти холӣ агар ёбам албатта даруни замин медорам чунки масалан он маҳсулоте ки мо аз худи ҳамин замини худамон мегирем ба дасти худ киш мекунем доруҳои ҳархела надорад масалан аз ҷиҳати экологӣ тоза аст бале барои ҳамин мо худамон вай мекунем беҳтарин ҳар қадар мо агар ҳамина тунуктар реза кунем тезтар мешавад барое ки вақти зиёд нагирад аввал мо сабзӣ баъди сабзӣ кадуча ҳаст кадуча ман фикр мекунам ки ҳамин қадар сабзӣ кифоя аст кифоя аст яъне як то сабзӣ бинандагони азиз барое ки хӯроке ки имрӯз мо омода мекунем хӯроки сабуки сабзавотӣ беҳтарин ин ҳамун хуб овошнои рагу мегӯянд ҳамун чиз аст ту метавонӣ инҷа ҳар кас барои худаш метавонад ки агар касе ки фишори масалан хун надошта бошад баланд надошта бошад аз дунбаи гӯсфандам истифода барад маззаи ин боз дигархелтар мешавад зиёдтар мешавад барои ҳамин вобаста аст таби дили шумо аст бале вобаста аз ҳамин аст ва метавонӣ ҳамаи ҳамин сабзавота мо азбас ки каме таф медиҳем барои ҳамин реза кардем агар таф натӣ метавонем хел зинда дар буғ пазӣ бале вай боз мо инҷа вақте ки таф метиҳем албатта каме бошадам ҳамун витаминҳо ваяш камтар мешавад таъсираш лекин ба ҳар ҳол мемонад ба таркибаш бале камакак суҳбат кунем аз рафти ҳамун ба наворгирии филми до медонед аз суханҳои дар куҷое ки кадом ҳамин нафаре ки тамошо накунад аллакай ҳис мекунад ҳамун кори чӣ мегӯянд дастаҷамона ҳамун ҳам кори коргардон ҳам кори муаллифи сценария ҳам наворбардор ҳам рассом бале ҳунармандон бале чунки ҳам маконам ҷои макони филм ба наворгирӣ ҳам хуб аст яъне ҳам интихоби худи ҳунармандонам беҳтарин акун ин суханҳое ки ман фаҳмидам рости аз даҳони устодон гуфта истодаам ки ҳамин хел таҳлилҳо кардан нишастем иштирок кардем ки гузашт кинофестивали байналмилалӣ ки дар худи шаҳри душанбе аввалин кинофестивали байналмилалӣ бале дар ҳамон ҷо ҳамин хел суханҳо гапҳо буданд ва акнун мо ки донишҷӯем гӯш мекунем камакак мешинем иштирок фақат гӯшро омӯхтану ҳамин хел хуб биёед камакак суҳбат кунем ҳамун ҷои ба наворгирӣ ин дар куҷо буд аслан
ҷойи асосии ба навор гирифтани филм ин кони бодом буд. Кони бодом буд. яъне дар кони бодом? Бале, ҳозир ман камтар равған резам. Хуб. вақте ки ҳамин аввалин маротиба ба шумо пешниҳод кардан сценария аз ҳамин филми дов, мисол кӣ буд, чӣ гуна шуд, яъне кастинг гузашт? худи филм? Бале. Филм аслан сценарияи филма ин саргузашти гӯемам хато намекунем, чунки коргардон чандин борҳо гуфтанд ки ин худи ҳамон қаҳоре ки абдумумин шариф бозӣ мекунад, ин ҳамон бобои худи ҳамон коргардон аст ва он бачаке ки бозӣ мекунад хушрӯзҷон, ин худи ҳамон коргардона кӯтакиёш бояд бошад, лекин дигарош ҳамаш ин бофтаи муаллиф аст. Асоси вай дорад, асоси воқеъ дорад. яъне гуфтед ки дар куҷо ба навор гирифтанд? Дар кони бодом, баъд дар худи шаҳраки нефтобод ба фикри ман нефтободи исфара ба навор гирифта шуд. яъне ман соли 90 буд, 91 буд, бори аввал рафта будам кони бодом. Он қадар дар ёдам набуд ки масалан як ҳамкурсамон буд, Самиҷон аз кони бодом, мо хонаи онҳо рафта будем. Дар ваям набуд, лекин вақте ки барои ба наворгирӣ рафтем, тӯли 48 рӯз масалан дар он ҷо будем, тамоми ҳамин вая қариб шаҳр баъзе маҳаллаҳои гирду атрофа ҳамаша қариб гаштем. ин вай буда. ин шалғам. Бале. ва гаштем. Кифоя аст, басанда аст. Дар ҳамон ҷо ба навор гирифтем, яъне ки барои ман ин қадар масалан маъқул шуд кони бодом. мардумашам масалан худи манзараҳо ҳамон ва барои чунки як дар ҳамон кӯчаҳо, дар ҳамон маҳаллаҳое ки мегаштем, масалан мо дарҳол фикр мекардем ки давраи кӯдакимон асту дар ҳамон ҷо мо гаштаем. Давраи кастинг шуд шуморо даъват кардан? Не, кастинг не. Дар интихоби ҳамин ман ино чанд бор гуфтам, худи коргардонам гуфтанд, яъне ки вақте ки сценария навишта мешудааст, коргардон аллакай медонистанд ки нақши қаҳора Абдумумин Шариф бозӣ мекунад, яъне ин аллакай аниқ буд, лекин намедонистанд ки нақши Маънона кӣ бозӣ мекунад. ва баъд аз навишта тамом кардани худи ҳамин сценария, ин қадар мегӯяд ман фикр кардам, чандин шабҳо ин хелам реза кунем мешавад, гирд реза кунем беҳтар. Бале, чандин шабҳо мегӯяд ман ҳамин хел қариб рӯз шуду, ҳамин хелам реза кунем мешавад. Рӯз шуду ман ҳеҷ вай накардам ки кия даъват кунам, ҳамин кӣ бошад. Масалан ҳунармандони театрҳоя вай кардам, пеши назар овардам, мебинам сину сол инаш ваяш ҳатто сафарҳо доштааст ба масалан вилояти Хатлону, ба театрҳои музофотию. баъд як рӯз театр омадан, дар театр намоиш мерафт, намоиши ишқи ватан мерафт ва ман ҳамҷа рол бозӣ мекардам, майор Петрофа. як бор тамошо кардаасту, ягон чи нагуфта баромада рафтам. Бо бачаҳоам вай доданд ки ҳамин як бори дигар рафта театрро ҳамин акаи Салоҳиддина мебинед. баъд омадану гуфтанд ки ман ҳамин мехоҳам ки ҳамин нақша шумо бозӣ кунеду, лекин азбаски дар филм, дар кино ягон роли марказӣ надоред, ман аз ҳамин ваям камтар. яъне ки дар
ташвишам Аҳа. оё аз дашт мебарад ё не. Ман гуфтам ки бале то ин вақт набуд, дар театр буду, дар кино набуд, надоштам ман нақши калон, лекин ҳар як нақше ки картошка намеандозем. Не. Картошкаро лозим нест Лозим биёред. нест. Барои ҳамин ҳар коре ки мекунед пурсида кунед. пиёза реза Хоб, мекунем. пиёз. Бале. баъд гуфтам ки ҳамин хел агар ки якҷоя мо аз як гиребон сар барорему, якҷоя ҳамдигарамона гӯш кунем, инҷа фақат коргардона гӯш мекунӣ. Бале. гуфт мо метавонем ҳамин чиза созем. манам розӣ шудам. баъд як кимчи бозӣ кардам ҳамунҷа, вай сабт кард, касе бар равон кард ба воситаи телефону. баъд аз он ҷо ҷавоб омад. ина ҳамаша вай карданду гуфтанд ки ман ба шумо равон мекунам сценария ба забони русӣ. агар хоҳед гуфт тоҷикиша хонед, хоҳед гуфт ҳозир фақат русӣ дорем. ман гуфтам русиша биёред. ва гирифтем, хондем мо русиша. инам гирд реза кунед. Инам гирд бошад. баъд реза вай кардем, гирифта хондем. бегоҳӣ телефон кардан, гуфтан чӣ хел? Ман гуфтам бисёр як ваи аҷоиб, як сценарияи нағз, агар ки хайр розӣ бошед, агар Гуфтан яъне бошад бозӣ мекунем. бале. ҳамин хел ман вай гирифтам, ба боварӣ сазовор шудаму рӯзи муайян шуд, рӯзи банаворгирию даъват кардан ба кӯни бодон. рафтем банавор гирифтем. беҳтарин, ин медонед бисёр хубам, беҳтарин филм аст айни ҳол. чунки чӣ ки гуфтем, ҳамин ҳам интихоби ҳунармандон, ҳам худи муаллифи сценарий, ҳам коргардон, ҳамааш ҳамин дар кори дастаҷамонӣ бисёр хуб аст. саломат бошед. хуб, чӣ кор мекунем акун? бинед ки бинандагони азиз, дар тоба гуфтем ҳамин сабзавотҳо, ана ҳоло намак мендозем ҳозир. камтар вай кунад. намак, баъд хушбӯйкунандаҳо ҳаст. бале, хуштаъмкунандаи хушбӯйкунандау ҳамаша вая. бале, бошад. ана пиёзам. хесалудин, ман аллакай медонам ки шумо шинос ҳастед бо ин чӣ мегӯянд барномаи мо, яъне иштирок карда будед. бале. суҳбатҳоам доштед ва медонед ҳамин яъне интихоб кардани ҳамин касб аз куҷо буд дар дили шумо? касби ҳунарманд шудан? бале. ин рости гап аз хурдӣ, вақте ки масалан ман борҳо ҳам гуфтам, гуфтанам он қадар вай набудагист. яъне аз хурдӣ ман ҳамин вақте ки як филма дидам, аз ҳамунҷа пайдо шуду. баъд вақте ки клуби калхоз ё ки масалан вай меомадан, ҳунармандон мерафтанд, намоиш мебурданд, ман намедонам дигаро чӣ хел тамошо мекарданд. ман фикр мекардам ки ман тамоман дигар хел тамошо мекунам ина. вақте ки саҳна мерафт, ман фикр мекардам ки ман ҳозир саҳна тамом шуду, пушти вай рафтанд, пушти парда. мана муносибати ду нафаре ки ба якдигар дар саҳна ҷангиянд, қаҳриянд ё ки ҷанг карданд. ҳамин чӣ мешуда бошад дар паси, янамин ҳаёти паси пардагии онҳо барои ман бисёр вай буд, аҷоиб буд, ки ҳамина чӣ хел вай мекунанд. оё дар паси пардам инам ҷангу харкашишонро давом метиҳанд ё ин ки унҷа рафта гап мезананд. ана ҳамин чи. баъд тамошо мекардам, масалан агар ягон вай ба ман маҳкум мешуд, ягон қаҳрамон, ҳунарманд, бале, кӯшиш мекардам ки баъд аз баромадани онҳо ҳамсӯҳбат шавам. якчанд бале бо чанд нафарашон ҳамсӯҳбатам шуда будам. бо устод тағоимурод розиқов дар як намоиш бурдан, намоиши фолбинии афандӣ буд. ин хеле пеш буд. ин аллакай синфи 8 ё 9 буда мехондам. рафтам бо дигаронам, бо худи
устод Абулхайр Қосимов ҳамин хел суҳбатҳо доштем. Чирпиёс. Ина камтара медохтем. Камтар мемешад. Бисёр як таъми орота бисёр бомаза мекунад. Бале. Намак. Камтар. Камака. Шоя. Чу бас бисёри бад нашавад. Тамом. Ин сабзавот мекашад мегирад намакам вай мешаду хай мебинем боқи. Бо мечашем. Бале. Бошад. Хуб биёд гузарем ба давраи донишҷӯӣ. Аҳа. Ман аллакай бо шумо шинос ҳастам. Худ ман шуморо мисол дида бошам дар филмҳо, яъне дар телевизион, яъне ва рӯпароам нашуда будам то давраи ҳамин донишҷӯӣ ҳам бо шумо, аммо аз суҳбатҳои падар мешиносам шуморо аллакай, чунки бисёр чӣ мегӯянд бо як вақте ки дар бораи шумо суҳбат мекардам ҳамроҳи модар ки ҳамкурс ҳастед дар як чӣ мегӯянд дар як донишҷӯ дар як синф ҳамроҳ амин ҳамаи нозукиҳои касби актёриро омӯхтаеду тамринҳо кардаеду аллакай мешинохтам бо гапҳои падар ки бисёр як нафари хоксор бисёр як марде ки чӣ мегӯянд самимӣ аст бо ҳама дар суҳбатҳояшон дар дил тамоман кина нест ҳамеша бо лаби хандон ҳамихел пешвоз мегирад чи дар хона бошад чи дар роҳ бошад мисол агар вохӯрем ва шоҳиди онам гаштам албатта. Ман як чӣ мегӯям, ман ҳамин аз деҳа вақте ки синфи деҳа тамом кардам аз деҳа баъд баромадем. Хай пеш ягон бор омада бошем Душанбе ё ҳамун маркази ноҳия ё ки шаҳри худи ваҳдат дигар баромадагӣ набудем. Ва ман баромадам соли аввал ки дохил нашудам, баъд хондам ронандагия худи ҳамун он вақт ҳама хизмат мекард, ҳама мерафт хизмат. Худи комиссарияти ҳарбӣ даъватнома додан, гуфтанд ки рафта ронанда мехонию, ронанда мешӣ дар хизмат. Ман гуфтам бошад. Омадам хондем дар Душанбе ва ду марҳила гӯем ду вақте ҳаст ки барои ман ин чи азиз буд. Ин бе ягон муҳобот мегӯм. Аввал рафтем ин давраи хизмати аскарӣ, ин давраи хизмати аскарӣ ки дар худи Республикаи Халқи Муғулистон мо хизмат кардем. Унҷа дар шаҳр не, дар дашт, як дашти васеъ буд. 35-ум Монголия. 35-ум площадка мегуфтанд, ҳамунҷа хизмат кардем. Ин беҳтар, дар ҳақиқат ман ронанда будам. Ин мо инҷо аз Думбаи барои боз ҳам хубтару камтар мо дертар андохтем, ба суҳбат вай шудем, овора шудему. Эра дертар андохтем, чунки бояд аллакай мепухт ҳамроҳӣ. Ҳеҷ гап не. Хуб, гуфтем ки хизмат дар Муғулистон гузашта. Бале. Ва давраи дуюм ин давраи донишҷӯӣ аст. Яъне ду даврае ки ман масалан даврае ки мард, яъне ки ҳар як ҷавон давраи мукаммал шудану мустақилона шуданаш аст. Бале. Давраи донишҷӯӣ ва давраи хизмат. Обутоб меёбӣ давраи хизмат. Масалан дар давраи донишҷӯӣ зиндагия мефаҳмӣ. Ам ду чӣ буд. Яъне ба ман омад кард ки ман бо нафароне хондам ки имрӯз онҳоро сартосари кишвар мешиносад. Падари худата Ҷаъфара, Ҳотама, дигару ки ҳамаи онҳоро дар тамоми соҳаҳои ҳам дар соҳаи масалан фарҳангу ҳам дар синамо бале ҳамаш мешиносанд, онҳо кор мекунанд. Яъне муаллимаҳои бисёр ҳам муаллимони бисёр ҳам сар карда аз худи Ҷурабекову Марьям Исоева устоду сар карда аз Ҳуром Музаффаршоҳиён, Нигина Раҳматова, худи Тавомурод Розиқов, устод Аҳмад Бобоқулов. Яъне дарс гуфтан ба шумо. Бале. Бисёр ки ба мо дарси ҳунара омӯхтанд. Ҳунари вакалу масалан ҳунари актёрӣ омӯхтанд.
این دوره بهترین بود. خب بود مثال در حیاتی هر یک انسان خیلی یک دوره هست که مثال روز از روز مثال کدام وقتی که نباشد چی در راه مثال چی در از کار به خانه برگشتن و از خانه به کار رفتن و همین یک یادآور میشه از همون دوره یعنی اون دوره هست که دوره بهترین همون روزهای حیات یعنی که یادآور میشه میگه که همون روزهای خوب بود یعنی بله بله خیلی روزها کدام وقت کدام دوره زندگی شما بودن بله ما مردم هنرمند احساسی هستیم چون که همه چیز ما قبول میکنیم بله که نگفتن همون روزها را یاد میکنید اون روزها رو یاد میکنیم در زندگی چی مثلا حادثه نشود اینا ما قبول میکنیم تیزتر نسبت دیگر مردم اینا من به یگان مبالغه میگم چون که به این در کسب ما نمیشود هر یک چیز اول میگن که ما در ما میگن که از خود میگذرونیم و بعد بازی میکنیم یعنی همون یه چیزهایی هست که باید اونا هنرمند درک کند وقتی که هنرمند درک کرد و با تماشابین درک کردی داده میتونید اگر که درک نکردی تماشابین هم درک نمیکند نه سوز و نه گداز و مثلا نه یگون شادی و خرسندی و بله همه یعنی چیزا یعنی دوره دانشجویی ما بسیار خوب گذشتن یک دوره گذاشتند که مثلا ما گرسنه نمیموندیم دست یکدیگر را میگرفتیم کسی که مثلا اگر همون روز با یگان وایی که در فراموش کرده بود یا یگان وای کرده بود در کیسه‌اش سوم نداشت یک جای میرفتیم بعد یک چیز است که من نمیدونم در دیگر وایو من همین چیزا ندیدم من یک بار با استادا گفتم خود همین هنرمندان ما هنرمندانی که در دوره شوروی هم خواندند و در مسکو اینا هم همه وقت استاداشون خانه میبردن اینا یعنی یک چی گویم یک پیوستگی زیچ بین استاد و شاگردان بوده است یک جایی رفتم مثلا ما هم خانه معلممون بسیار رفتیم اونا هم برای چی برای که در محیط خانه وقتی که در درس میفهموند بعضی چیزا که نمیفهمی در محیط خانه دیگر است خواهی نخواهی خوبتر میفهمی یک جایی میرفتیم میشتیم یک جای صحبت میکردیم من میخوام خوراک میپختیم همه کسا صحبت و بله شادی و همه همین بعد من فهمیدم که برای کسب ما همین چیز در کار بوده است برای همین انمون استادو با شاگردانشون همچون شاگرد و استاد نه و همچون یک رفیق رفتار میکردن و امروز هم ما رفت آمد زیش داریم همراه استادانم بسیاری استادانم همکورسان بله من نمیدونم شاید دیگر در دیگر دانشکده دانشگاه هم خیلی باشد شاید باشد شاید نباشد خب بیاید اکنون خوشتم کننده رو وارد کنیم و بعد دم پارتوی خب خوریش انا خوریش اومدم میکنیم با کدام طرز با درینگ غریزه کنم با من سپاریش دید کبودی ها کبودی بله هر جا میمونیم یعنی اینا اومیخته نکرده نه همین خیلی میمونیم بعد پیاز هم میتونی که بسیار تنوک ریزه کنی گرد پیاز هم ریزه کنی بله یک بسیاری بدم نباشد وقتی که این آب هست همش آب دارد وقتی آمیخته میکنی بعضا وقت مثلا وای میشد خب در وقت تمش
шояд мувофиқ наояд ҳами якташ ба дигараш масалан баъзе вақт мегӯям ки шакароб мекунем вай барои хӯрдани вай дигар аст ё кифоя аст бале вай барои вай хӯрдани дигар дар дигар маврид дар дигар таом масалан шакаробу қурутобу шояд дар ошу ин ҷо бошад ин наминам агар чӣ қадар тунук реза кунем мони бисёр вай мешад инаму марказ биёрем саломат бошед хуб бинандагони азиз ёдовар мешавем ки имрӯз дар меҳмонии мо ҳунарманди театр ва кино Салоиддин Шукурзода ва имрӯз барои мо омода карда истодаанд айни ҳол хӯроки сабуки сабзавотӣ бо хӯриши ина номаша чӣ монӣ биё гӯем ки вохӯрӣ саломат бошед вохӯрӣ яъне вохӯрӣ ки бошад албатта ин тавсия дода мешавад ба он нафарое ки ягон бо дӯстон яъне вохӯрӣ доранд бо суҳбати гарм яъне омода кардани ин хӯроку ин хӯриш бисёр хуб аст бисёр ҳам хӯроки сабук аст ҳам иштиҳоовар аст бале хӯрок омода шуд вақте аз ҳама муҳими барномаи мо вақти чашидани хӯрок асос барои мо донишҷӯён бисёр лаҳзаи ҳассос аст чашидани хӯрок хӯрдани хӯрок мазза додани хӯрок яъне бардоштани хӯрок бо чӣ мегӯянд ҳар чи зудтар бошад бо он қадар барои мо хуб аст шумо ки донишҷӯ будед медонед саломат бошед ман намедонам он қадар бад нест бале бидед ман инам хеле табақа медорам ана бинандагони азиз вақти чашиданаш расид хӯришу хӯрок ҳардуяш медонед аз сабзавотҳо аст ҳам хӯриш яъне хӯриш аз помидору бодиринг яъне напухта тафт надода ва дар ин ҷо сабзавотҳои тафт дода ин ҷо агар каме бошадам таъсири витаминҳо камтар шуда бошад ин ҷо ки иловагӣ дорем зинда аст ва ин ман фикр мекунам ки анамон ҷои вая мегирад бинандагони азиз биед акнун мечашем маромад шумо гиред шумо ки меҳмони барномаи мо ҳастед худатон барои худатон хӯрок омода кардед истеъмол кунед бале хуб маромад чӣ хел ҳаст намак камака камнамак шудаасту лекин ҳаминаш хуб бале дидед ана думбаи гӯсфанд чӣ хел бисёр бомаза янагои азиз бисёр хӯроки бомазамон гуфтем ки зиёд тафт додан лозим нест камакак як 20 дақиқа 15 дақиқа 15-20 дақиқа бояд тафт диҳем баъд хел таъмаш бисёр хуб мешавад таъмаш бисёр бомаза мешавад хушхӯр аст сабук аст хӯрок ва як бодирингу як помидора чашидан лозим саломат бошед як бор дигар миннатдории хешро баён мекунам ба шумо ки ташриф овардед аз номи худам аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина ки даъвати моро асос пазируфтед омадед ва ба шумо комёбӣ мехоҳам дар фаъолияти шумо дар корҳои шумо дар зиндагиятон мехоҳам хушбахтӣ хурсандӣ яъне корҳои нав ба нав мехоҳам ҳамеша комёб бошеду ҳамин хел чӣ мегӯянд пур аз энержӣ бошед ҳама вақт ва чӣ таманниёт доред барои
тамошобинони мо? барои тамошобинони шабакаи сафина ва умуман ба ҳамин худи барномаи лаззат ҳамина гуфтаниам ки бо ҳамин барномаҳо бошед, чунки агар мо дар вақти тамошои ин ё он барнома як каме бошад ҳам аз ҳамин проблемаҳову аз ҳамин даву тозу аз ҳамин каме бошад ҳам дур шавем, ин барои саломатӣ албатта фоида дорад, чунки ҳамарӯза одам энергияи зиёде сарф мекунад ва бояд як истироҳат кунад, фароғат кунад. Барои ҳамин бо барномаҳои телевизиони Сафина бошед. Саломат бошед бинандагони гиромӣ, манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳар яки шумо саломатӣ мехоҳам, хушбахтӣ, хурсандӣ мехоҳам, дар фазои хонадони шумо мехоҳам ки ҳамихел як чӣ мегӯям фазои хонаи шумо пур аз ханда бошад, пур аз хурсандӣ бошад ки аз нафас кашидани ҳамон фазо таби шумо болида шаваду ҳамихел хӯрокҳои бомазза дар дастархони шумо бошанд, ҳамихел сабзавотҳо, меваҳое ки бисёр фоидаоваранд барои саломатии шумо ки дар худи кишвари мо, дар ватани мо мерӯянд, пур аз ҳамихел файзу пур аз баракат бошад. Ин барномаи лазиз бо Отахони Аловдин буд. Хайр то барномаҳои оянда.